салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 26 май тақдим мекунем. оҷонсии тоҷик стандарт фурӯш ва ворид кардани парчамҳои миллии тоҷикистонро аз кишварҳои чин ва туркия манъ кард. аксари тоҷирон ва харидорон мегӯянд то ин дам огоҳ набуданд ки парчамҳои миллии тоҷикистон бо иштибоҳ истеҳсол шуда даст ба дасти сокинон гаштанд. вале масъулини тоҷик стандарт мегӯянд ки парчамҳо дар корхонаҳои туркияву чин бисёр вақт бо нуқси рамзҳои давлатӣ ва матоъҳои пастсифат сохта мешаванд. این پرچم رو ما از نقطه سودا گرفتیم. این پرچمی که پرچمی موجود بوده غیر استانداردی می باشد. ما پرچم با کمبودی که پیوست این کمونک ها پیوست نشدن. کمونک ها پیوست نشدن و نشانه‌ای که در مابین هستند اینا هم با طلبات حجت های معیاری جوابگو نمی باشند. вале як таҳқиқоти сарсарии радиои озодӣ собит кард ки чунин нуқс ё кӯтаҳӣ ҳатто дар парчамҳое дида мешавад ки дар муҳимтарин идораҳои давлатии тоҷикистон афрохта шуданд. вакили маҷлиси шаҳри душанбе гулнора амиршоева мегӯяд бо шарҳи вазорати дохилии тоҷикистон дар заминаи таҳқиқи қазияи латукӯби наврасон баъди таҷлили ҷашни ҳиндии ҳолӣ дар душанбе шадидан розӣ нест. амиршоева ки дар бораи нақзи ҳуқуқи кӯдакон аз ҷониби ходимони милиса ба амири шаҳри душанбе, додситони шаҳри душанбе ва худи вазири дохилии тоҷикистон аризаи шикоятӣ навишта буд, хулосаҳои таҳқиқи қазияи ҳолиро аз ҷониби вазорати дохилӣ як шонахоликунӣ номид. من از جوابی آنها کاملا قناعتمند نیستم. آنها نام افسران مجازات شده را اعلان نکردند. تنبیه اصلا جزا نیست. آنها بار دیگر ثابت کردند که دلیل و عقیده مردم برای آنها اهمیت ندارد. рӯзи 25 май вазорати умури дохилии тоҷикистон гуфт ки шикоят аз бадрафториҳои ходимони милиса баъди боздошти наврасону ҷавонони ширкатдори ҷашни рангпошии ҳолӣ дар чаҳорчӯби як санҷиши хизматӣ таҳқиқ шуд ва дар натиҷа бинобар дағалона рафтор намудани кормандони милитсия баъди санҷиши хизматӣ аз ҷониби раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ нисбати 4 нафар кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҷазои интизомӣ аз ҷумла 1 нафар аз вазифа озод ва 3 нафар танбеҳ ва танбеҳи қатъӣ гирифтанд. хабарнигори бахши озарии радиои озодӣ Хадича Исмоилова баъди озод шудан аз маҳбас шоми 25 май дар шаҳри Боку гуфт ки ҳукумати Озарбойҷонро барои бо иттиҳоми сохта ва дорои ангезаҳои сиёсӣ зиндонӣ карданаш ба додгоҳ мекашонад. Хадича Исмоиловаи 40 сола бо қарори додгоҳи олии Озарбойҷон бо ҳукми шартии 3.5 соли зиндон ва ҳам баъди бахшиши як қисми гуноҳҳояш ба озодӣ баромад. ӯ мегӯяд омода аст барои мубориза барои пок кардани исми худ то додгоҳи аврупоӣ шикоят кунад. My arrest was undertaken solely for political reasons because the President Aliyev and حبس من جلوی کاملا سیاسی داشت. پرزیدنت علیف و نزدیکانش می‌خواستند که هر گونه تنقید را ریشه‌کن کنند. این یک بخش از تعقیب حامیان حقوق روزنامه‌نگاران و پیشوایان سازمان‌های غیر دولتی بود. and NGO leader. Хадича Исмоилова соли 2014 бо айбномаи соҳибкории ғайриқонунӣ, фирор аз пардохти молиёт ва гуноҳҳои дигар боздошт ва баъдан ба 7.5 соли зиндон маҳкум шуд. озодии Хадича Исмоиловаро дар баробари раҳбарияти радиои озодӣ инчунин мақомоти Аврупо, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва созмонҳои мудофиаи озодӣ ба ён истиқбол карданд. вазорати маориф ва илми тоҷикистон занги камолот барои хатм кунандаҳои синфи 9 ва 11 мактабҳои миёнаро расман манъ кард. дар қарори мушовараи вазорат таъкид шудааст ки тасмими мазкур ба хотири риояи қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ гирифта шудааст. ба гуфтаи вазорат рӯзи охирини таҳсил дар мактабҳои миёнаи кишвар 7 июн муқаррар шудааст ва дар ин рӯз тамоми хонандагон бояд машғули дарсхонӣ бошанд ва баргузории ҷашн ё шабнишиниҳо қатъиян манъ аст. қарори мазкур бисёр хатмкунандагонро нороҳат кард, чунки анъанаи таҷлили хатми хониш дар миёни ҳамсинфон ва омӯзгорон ҳамчун рамзи худоҳофизӣ бо мактаб ва давраи кӯдакӣ ҳанӯз аз замони шӯравӣ анъана шудааст.
ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.